мегузарем ба навигариҳои футболи осиё. тавре огоҳ ҳастед марҳилаи сеюми бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон қатар 2022 ба анҷом расид ва дар он дастаҳои мунтахаби Эрон, Кореяи Ҷанубӣ, Арабистони Саудӣ ва Ҷопон ҳаққи ширкати мустақимро ба бозиҳои ниҳоӣ ба даст оварданд. дар ин баробар ба дастаҳои мунтахаби Амороти Муттаҳидаи Араб ва Австралия, ки дар гурӯҳ зинаҳои сеюмро касб карданд, зарур буд ки вохӯрии байни ҳамдигарии худро иборат аз як бозӣ баргузор намоянд. ин вохӯрӣ дар варзишгоҳи Ар-Райёни Қатар баргузор шуд. ба ҳамин тартиб дастаи мунтахаби Амороти Муттаҳидаи Араб ва Австралия дар гурӯҳҳо зинаи сеюмро ишғол карданд ва ҳоло ин вохӯрии плей-офф аст, ки дар Қатар тавре гуфтем баргузор гардид ва футболбозони дастаи Австралия дар қисми дуюм дар дақиқаи 53 ҳисобро боз карданд. ин Ҷексон Ирвин аст, ки аз паси хуби Бойл тӯбро вориди тӯри дарвоза кард. ҳоло як бори дигар инро мебинем ва ҳисоб кушода мешавад. вале футболбозони дастаи Амороти Муттаҳидаи Араб бо ин голе ки аз дарвоза гирифтанд ба худ омаданд. шояд ки баъди як ҳуҷуми хеле хубашон баъди 4 дақиқа ҳисобро баробар карданд. ин Кайо аст, Кайои бразилиягӣ, ки ҳо дар ҳайати дастаи мунтахаби Аморот бозӣ мекунад ва шаҳрвандии ин кишварро ба худ гирифтааст, голи ҷавобиро мезанад. вале ин гол ҳам барои ғолибро муайян кардан коре намекард, ки футболбозони дастаи Австралия як ҳуҷуми хеле сарии худро ташкил карданд. дар дақиқаи 84 ва Айдин Хрустич тӯбро ба тӯри дарвозаи Аморот равон кард ва ҳисоби 2-1 бар ҷой гузошта шуд. хуб, ҳардуи ин дастаҳо дар ин мадор яке аз 10 вохӯрӣ 12 имтиёз гирифта буд ва дигарӣ бошад тавонист, ки бо 15 имтиёз ба ин бозиҳо равад. баъди ин пирӯзӣ дастаи мунтахаби Австралия барои ба бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон баромадан дар Қатар бозии рӯбарӯи худро бо дастаи зинаи панҷуми қитъаи Амрикои Ҷанубӣ мавсум ба Конмебол барпо кард ва Австралия нишон дод, ки ин даста қодир аст дар бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон дар Қатар ширкат намояд. аз Амрикои Ҷанубӣ дастаҳои Бразилия, Аргентина, Уругвай ва Эквадор 4 даста мустақиман ба бозиҳои ҷоми ҷаҳон рохат гирифтанд ва акнун Перу бо дастаи осиёии Австралия бозӣ мекард. ин ҷо ҳам бозӣ баробар ба чашм расид. ҳарчанд ҳарду даста кӯшиши зиёд карданд, вале натавонистанд, ки ба задани гол муваффақ шаванд. ҳуҷумҳо аз ҷониби тарафайн буданд. ҳоло бубинед ин ҷо футболбозони дастаи Австралия чӣ гуна як бозии зебо нишон медиҳанд, аммо зарбае, ки дар охирин маврид зада шуд, он ба нафъи футболбозони дастаи Австралия набуд. футболбозони дастаи Перу бошанд, дар ин баробар дар гурӯҳи худ аз 18 вохӯрӣ тавонистанд 7 пирӯзӣ ба даст оранд, 3 мусовӣ кунанд ва 8 бохтро бар ҷой гузоранд. 24 имтиёз онҳоро ба бозиҳои плей-офф баровард ва Колумбия ҳам имконият дошт, ки аз Амрикои Ҷанубӣ ба пеш равад ва ба ин бозӣ ояд. аммо тавре гуфтам, ин вохӯрии ниҳоят ҷолиб бе кушодани ҳисоб ҷамъбаст шуд ва дар натиҷаи зарбаҳои пеналти футболбозони дастаи Австралия тавонистанд, ки ба комёбӣ ноил шаванд. ин лаҳзаҳое буданд, ки ҳоло мо мебинем, ки дарвозабонҳои ҳарду даста, ҳам Мэттью Райан ва ҳам Педро Галиесе ҳунарнамоии зебо доштанд. вале дар ин ҷо танҳо ноомади кор барои Алекс Варела, ки тӯби охириро ин ҷо Мэттью Райан баргардонид, футболбозони дастаи Австралияро ба бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон раҳнамун кард ва ин боз як шарафи футболи Осиё аст, ки акнун шумораи иштирокдорони футболи Осиё дар ҷоми ҷаҳон боз ҳам бештар шуд.